Мана ҳозир худоба шукр светамон нест, лекин газамон ҳаст. Мана газ авқотам ҷӯш сода аст. Баллончико доштем, газовый баллончико. Ҳамнои рафта пур карда меомадем. Вақте ки свет набуд, мо аз ҳамон истифода мебурдем. ҳама ҳар хел чӣ қадар гирон кунед хонаҳо ба ҳамон қадар сум кор мекунад. Лекин газба мо ин моҳ 50 сомон додем. Сразу чоя мемонам, бачаҳо ба термиза чой ҷӯшонда мемонам. Хабо как у нас блинчики делаем, ширбиринч мекунем, ширчой меҷӯшонем, ордоб мекунем. Ин ҳаракат мекунам, барвақттар хеста, барвақттар кардам. Чем свет. Ман оздесоди ман плитан суст. Ҳамин мешинед да нигоҳ карда.